Малайкум бародару шумо буфоратон мақсад телефон харида бародару фан нахрен хишру аҳамият бутен нархура нигоҳ кунен хишру аҳамият бутен наи Samsung Galaxy A13 ина пачкай бародару нархиш 1800 сомонай доставка любой ҷо бародару доставкаш мекунем 1800 сом дашам иси дапарту любой ҷо доставкаш мекунем бародаруи ғариб нигоҳ кунен видеои ма дабдурен чанд симияи нархҳои телефоно бифаҳмед ки фан нахрин наиш Redmi Note 11 Pro Note 11 Pro мақсад пачка 128 га оперативкаи 8 оптови нархиш 2700 сом 128 ба 8 Note 11 Pro анамира меган наиш Samsung Galaxy A52 нархиш 2400 сом 2500 сом нархиш шумо нигоҳ кунед бародаро мақсад фантон накунам бисо юдам берен телефон фурӯшо фантон мекунам хушро аҳамият тен бародаро нархура мақсад чи модель дакура шумо да камтар унесен видео оянда да ком форматен бародаро наиш Redmi Note 11 Redmi Note 11 пачка ина салафан печай хеле лез вақт юш мекунӣ 2100 сом шумо телефон биёрем болуштум тен хеле телефони пачка то метам любой модель телефона бародаро магазин якай сапон дора шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазин якай сапон любой модель дора не Redmi Note 11 нам бурумадаги ина Redmi Note 11 ина свети чияк аст хеле бо хушрӯи кабутакай гӯш мекунем дар кор бошам мебинемш бародаро камтароли вақт надорем пага иншоалло дар ҷои кӯҳӣ мекунем бибинен шумо лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо дамия бародарои ғариб агар шумо бигирен мақсад дар хонатон як хелдон мақсад одам надорам доставка любой ҷои Тоҷикистон мақсад вилояти Хатлон Душанбе Кӯлоб Шаҳртӯз Қимсангир любой ҷои Ёвон Кӯйбеш доставка шуд мепулай шумо телефони шикастаи сӯхтагӣ бирен ай пеш гап мезанем алиш мекунем бародаро номеремон 107 89 18 18 занг бизанед.